идомаи ахбор. дар ноҳияи қубодиён хоҷагидорон ба ташкилу истифодаи гармхонаҳо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда, вобаста ба талаботи маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ майдони гармхонаҳои доимиамалкунандаро васеъ менамоянд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Азамат Абдураҳмонов дар майдони 50-1 гармхона ташкил карда ният доранд, ки оянда майдони онро ба 2 гектар расонда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. гузориши Таварали Соҳибназаров аз ноҳияи Қубодиён. деҳқонони ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон дар истифодаи босамари замину рӯёнидани ҳосили дилхоҳи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ таҷрибаи хуби кориро доро мебошанду баҳри таъмини фаровонии бозори истеъмолии сокинон бо маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ аз усули парвариши зироатҳо дар гармхонаҳо истифода менамоянд. бо назардошти талабот дар ҷамоати деҳоти Ишмурод Ниёзови ноҳия, саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Азамат Абдураҳмонов тибқи маслиҳату тавсияҳои масъулини соҳаи кишоварзии ноҳияи Қубодиён ва мутахассисон барои бунёди гармхонаи доимамалкунанда дар масоҳати 2 гектар замин тасмим гирифтанд. хоҷагидорон дар навбати аввал як гармхона бо масоҳати зиёда аз 50 сотиқ замин бунёд карданд, ки аллакай дар он кишту парвариши ниҳолони помидорро ба роҳ мондаанд. гармхонаи мазкур тариқи гармидиҳии буғии марказонидашуда дар ҳавои сард бо гармӣ таъмин карда шуда, аз лиҳози масоҳат ва усули замонавии бунёду тарзи истифодаи он дар ҳудуди вилояти Хатлон намунавӣ ба ҳисоб меравад. ҳозир мо дар 50 сотиқ мана гармхонаро тайёр кардем. мана дар наздики 8000 ниҳол помидор шинондем. оянда бо васеъ кардани ҳастем. зиёда аз 40 одам торқатӣ таъмин карда истодем. дар гармхонаи тозабунёд шароити талаботи муосири технологияи парвариши сабзавоти барвақтӣ ба инобат гирифта шуда, дар он усули обёрии қатрагӣ ҷорӣ карда шудааст. тибқи таҳлилу тавсияи олимону мутахассисон, обёрии қатрагӣ дар соҳаи кишоварзӣ аз бисёр ҷиҳат манфиатовар буда. барои сарфаи об ва таъмини ҳар як ниҳол бо реҷаву миқдори муайян, ғизодиҳӣ, кам шудани коркарди байни қатори ниҳолон ва кам рӯидани ҳар гуна алафҳои бегона мебошад. кишоварзони хоҷагии деҳқонии Азамат Абдураҳмонови ноҳияи Қубодиён ният доранд, ки дар гармхонаи амалкунанда ва дигар гармхонаҳои бунёдшаванда кишту парвариши якчанд номгӯи зироатҳои парваришашон дар шароити гармхона мутобиқро ба роҳ монда, ҳама фаслҳои сол дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳмгузорӣ намоянд. мо ҳозир 8 ниҳоли помидор шинондагӣ ҳастем. 8000 ниҳол шинондем. дар як сол 2-3 бор бо ҳосил гирифтанӣ ҳастем. помидор, бодринг, бо дигар намуд хандалак ва дигар чизо тайёр мекунем дар ҳаминҷо. ба иттилои раёсати кишоварзӣ, шароити иқлим ва обу замини ноҳияи Қубодиён барои ташкили гармхонаҳои доимамалкунанда мусоид мебошад. инро ба инобат гирифта соласол хоҷагидорон майдони гармхонаҳоро зиёд менамоянд. ба ҳамин монанд бунёди гармхонаҳои доимамалкунанда дар масоҳати 2 гектар дар ҷамоати деҳоти Тахти Сангӣ низ ба нақша гирифта шудааст. дар ин баробар вобаста ба мавсим деҳқонони ноҳияи Қубодиён ба яхобмонии заминҳои кушоди корам низ машғул мебошанд. зеро вобаста ба иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон олимони соҳа тавсия медиҳанд, ки таъмин намудани намнокии заминҳои киштшаванда ва яхобмонӣ дар боғу майдонҳои кишти дигар зироатҳо дар ин мавсим аз бисёр ҷиҳат барои рӯёнидани ҳосили фаровон мусоидат менамояд. Таварали Соҳибназаров, Парвиз Сафаров барои барномаи ахбор.